ҳадисҳои дуруғине ки ба паомбар с а всам нисбат дода шудаанд савол оё ҳадисҳои зерин сахиҳ аст рало в фармудаанд якум чаҳор чиз баданро бемор мекунад сухани бисёр хоби бисёр хӯроки бисёр ва ҷамъшавии бисёр бо мардум дуввум чаҳор чиз баданро ба ҳалокат мерасонад анду ға гуруснагӣ бедорхобӣ севум чаҳор чиз ранги чеҳраро зард мекунад ва ранги табиии рӯйро аз байн мебарад дуруғ азият беилм фатво додан саҳву хатои зиёд чаҳорум чаҳор чиз хӯррамӣ ва саодати рӯйро меафзояд муруват вафодорӣ саховатмандӣ парҳезгорӣ панҷум чаҳор чиз рисқро манъ мекунад хоби пагоҳирӯзӣ камнамозӣ тамбалӣ хиёнат шашум чаҳор чиз рисқрозиёдд мекунад намози нисфи шаб саҳргоҳон зиёд истиқбор гуфтан садақаи доимӣ зикр кардан дар аввалу охири рӯз ҷавоб ҳамду сано ба парвардигор ба ҳар як мусалмон зарур аст ки ба ҳар сухане ки мегӯяд ё менависад пеш аз ин ки онро ба паомбар с л всм нисбат бидиҳад сахт бо диққат бошад то дар ҳаққи паомбар с всм дуруғе набандад ва ба ӯ сухани нагуфтаашро нисбат надиҳад на ҳама суханони дурусту ҳақиқат ё маънои зебову ибораи бофасоҳатро ба паомбар слл л васам танҳо ба хотири он сабабҳо нисбат додан ҷоиз аст аз муғира ибни шӯъба ривоят аст ки паонбар сл л ли васаам фармуданд касе ки ҳадисеро аз ман нақл кунад дар ҳоле ки гумон барад ки он ҳадис дуруғ аст пас ӯ яке аз дуруғгӯён мебошад ҳадбо ривояти имом муслим аз абиҳурайра рил н ривоят аст ки паомбар сал л ала васалам фармуданд касе ки огоҳона бар ман дуруғ бибандад пас ҷойгоҳи худро дар оташи дузах омода кунад ҳадис бо ривояти имоми бухори ва муслим имом нававӣ раҳимаҳулло гуфтааст ривоят намудани ҳадисҳои бофта барои касе ки бидонад ё гумон кунад ки бо эҳтимоли зиёд он ҳадис бофта аст ҳаром мебошад касе ки ҳадисеро ривоят кунад ва бидонад ё гумон кунад ки эҳтимолан он ҳадис бофтааст ва ҳоли ривояткунандагон ва заиф будани он ҳадисро баён накунад пас ӯ дар ин таҳдид дохил аст ва аз ҷумлаи дуруғгӯён нисбати пайомбар сали ало ал васалам ҳисобида мешавад ҳадиси пешина низ бар он далолат мекунад касе ки ҳадисеро аз ман нақл кунад дар ҳоле ки гумон барад ки он ҳадис дуруғ аст пас ӯ яке аз дуруғгӯён мебошад поёни сухан ин суханони дар савол зикршуда хо як ҳадис бошад ё якчанд ҳадис пас аз ҷустуҷӯ ягон асосе бар он суханон аз паомбар сол л л всам бо санад ё бесанад пайдо накардем ҷое ки медонем онро ҳеҷ касе аз онҳое ки дар мавриди ахлоқ ва рақоиқ яъне нархкунандаҳои дилҳо сухан гуфтаанд зикр накардааст аз ҷумлаи он чаҳор чиз ризқро манъ мекунад хоби пагоҳирӯзӣ дар ҳадиси усмон ибни аффон разиал анҳу ворид шудааст ки паонбар сл л всаам фармуданд хоби пагоҳирӯзӣ баъзе ризқро манъ мекунад абу наъим онро дар китоби алҳулия ривоят кардааст ин ҳадиси хеле заиф аст бо лафзи зерин низ ворид шудааст аз ҷустуҷӯи ризқҳоятон дар байни намозҳои бомдод то тулӯи офтоб хоб накунед ин ҳам хеле заиф аст аз ҷумлаи ҳадисе ки чаҳор чиз ризқро зиёд мекунад ки дар он садақаи доимӣ низ зикр шудааст даилами монанди ин суханро дар муснадулфирдавс ҷилди як саҳифаи чилу ҳафт бо лафзи зерин ривоят кардааст ба воситаи садақа ба ризқ кӯмак ҷӯед ин ҳадис заиф аст ба китоби заифул ҷомеъ руҷӯъ кунед аллоҳ субҳанаҳу ватаъоло донотар аст